давоми хониши бадеии романи замини падарон. боби 17. умархон рӯзи дуюм низ то пешин дар колхози меҳнатобод монда ба кишти пахта роҳбарӣ мекард. ба колхозчиён ҳама нозугиҳои ин корро меомӯхт. онҳо бо 2 аспу 2 тухми пошак қариб нисфи заминҳои ба кишт тайёрро аз даст бароварданд. баъди ҳамин агроном бовар ҳосил кард, ки акнун худи колхозчиён мустақилона корро давом дода метавонанд. ӯ диловарро назоратчӣ таъин карду худаш ба колхози Октябр рафт. дирӯз дар ин колхоз гапҳо бисёр шуда буд. Урунов ва Акмалзода маҷлис гузаронида, раису 2 бригадири колхозро, ки деҳқонҳои хуб буданд, ба худсарӣ ва зиёнкорӣ айбдор карда аз кор холӣ карданд. маҷлис қарор баровардааст, ки онҳо ба суд дода шаванд. раису бригадирҳо диданд, ки аҳволашон бад мешавад, шабакӣ гурехта рафтаанд. раиси наве, ки Урунов таъин карда буд, як марди пақанаи миёнасол, туршрӯ ва аҷаб ҷоҳиле менамуд. мо имсол пахта намекорем, гуфт ӯ ба агроном. барои чӣ? Бо табассум пурсид Умархон, ки гапи раисро як нав шӯхӣ пиндошта буд. ту наханд, гуфт марди пақана. ҳамаи касофатҳо аз барои пахта рӯй медиҳанд. ман раис бошам, пахта намекорем. хуб, колхозчиҳо чӣ мегӯянд? Кунҷковона пурсид агроном. колхозчӣ чӣ мегуфт? Бепарвоёна гап мезад марди пақана. агар ман ба колхозчӣ гӯям, ки биё имсол гандуму ҷав мекорем, кори беташвиш, магар колхозчӣ намегӯяд? гапат маъқул мегӯяд. раҳмат раис, мегӯянд. чунки додар дар дунё пахтакорӣ бар ин кори душвору сермағал нест. барои пахта ҷони одамро мегиранд. аз ҳамин сабаб ман, ки раис бошам, 1 сол пахта намекорем. Умархон фикр кард, ки ин раис ё ҷоҳили гузарост, ё ин ки душмани макоре аст, ки худашро ба содагӣ меандозад. аммо аз гуфтугӯи ӯ ҳанӯз инро муайян кардан душвор буд. яъне ки ту раис бошӣ, пахта намекорӣ? андешамандона пурсид агроном. бале, намекорам. ин тавр бошад бародар, ту раис намешавӣ, ҷиддӣ гуфт Умархон ва кунҷковона ба марди пақана чашм духта истод. марди пақана, ки ҳаргиз чашмдори ин хел ҷавоби агроном набуд, аввал гаранг шуд, ки чӣ гӯяд. пас аз лаҳзае фикр карда хост, ки агрономро тарсонад. ту бача ба роҳат раву ба ман кордор нашав, гуфт ӯ, чашмони тангаш суб сурх шуда. набошад, ман бо 2-3 кас мефармоям, туро сангсор мекунанд. не раис, гуфт Умархон бо тамкин. ман аз сангсор шудан наметарсам. беҳтараш ту ҳамроҳи ман биё, рафта заминҳоро мебинем. агар ба кишт тайёр бошад, аспу тухми пошакҳоро ба саҳро мебарорӣ ва пахта мекорем. марди пақана аз ҷояш наҷунбида каме фикр карду баъд гуфт. мо тухми пошакҳоро шабакӣ ба канал партофтем. ту кофта намеёбӣ. ҳеҷ гап не, аз МТС тухми пошакҳои нав меорем, лекин пахтаро мекорем. ман чигитҳоро кайҳо нест кардам, гуфт марди пақана. ин ҳам ҳеҷ гап не, ёфта медиҳӣ. хез рафтем заминҳоро хабар гирем. чигит нест. меёбӣ раис, гуфт Умархон бо заҳрханд. набошад туро ҳабс мекунанд. кӣ ҳабс мекунад? худро тамоман ба содагӣ мезад марди пақана. баъд мефаҳмӣ, хандид Умархон. ҳукумати шӯро. калонаш ҳамин Урунов? ҳо бале, ҳамин Урунов, гуфт Умархон. вай мардаки зур, гуфт марди пақана. ман ба вай қоил. ин тавр бошад, биё рафтем, заминҳоро мебинем. Умархон равон шуд. марди пақана гӯё бо гардани баста аз қафои Умархон кашола шуда мерафт.
онҳо барои калон баромаданд. баъди хеле роҳ рафтан поён фаромада лаблаби ҷӯй ба сари замин ки ба кишти пахта тайёр буд расиданд. агроном аз рӯи одаташ сари зону нишаста аз тактари замин як каф хок гирифта дар кафаш фишурда дид, сипас бӯй кашид. агар худи пагоҳ ба кишти пахта сар накунед, баъд дер мешавад, гуфт ӯ ба раис. ман ба ту чӣ гуфтам? Бадқаҳр шуда бонг зад раис. мо пахта намекорем. раис, ҳазлу шӯхӣ бас, гуфт Умархон ҳам сус наомада. набошад ҳозир ба қишлоқ рафта аз нав маҷлис мекунем. шумо чӣ хел ҳукумат ки ҳар рӯз як раиси нав мекунед? Бо писханд пурсид марди пақана. умархон фаҳмид ки ин раис чандон ҳам сода набудааст. вай дар ҳақиқат ҳар кор карданаш мумкин. агар ҳушёр нашавад, тухми пӯшакҳоро ҳам нест мекунаду чигитҳои ба кишт тайёрро ҳам. ана кори ҷаноби Урунов. деҳқонҳои ҳақиқиро, мутахассисҳои пахтаро аз кор холӣ карда, тарсонда гурезонду ана киро раис интихоб кардааст. умархон худро дар дил коҳиш мекард ки чаро дирӯз ҳамроҳи Урунов ва Акмалзода наомад, балки меомад, кор ба ин тариқа анҷом намеёфт. ақаллан он деҳқонҳои хубро як дараҷа ҳимоя карда аз гурехтан боз медошт. акнун чӣ бояд кард? ҳар рӯз ба маҷлисбозӣ овора шудан ҳам хуб нест. вақт беҳуда мегузарад. ба кишти пахта дер мешавад. намии замин мегурезад. ҳар чӣ бошад ҳам аз худи пагоҳ ба кишт бояд шурӯъ кард. тухми пошакҳо дар куҷо бошанд? чигиту раиси бригадирҳои собиқ чанд рӯз пеш дар як ҳандақ тарк карда монда буданд. мабудо напурсида бошанд? ҳозир рафта диданд дар кор. биё рафтем, гуфт ӯ ба раис нигоҳ карда. боз ба куҷо? масхараомез пурсид марди пахана. чигит дар куҷост? боз худро ба нодонӣ зада пурсид марди пахана. ту ҳаргиз надидае ки чигит дар куҷо буд? Пурсид Умархон. неку, бепарвоёна ҷавоб дод марди пахана. хайр, агар шумо донед, ба ман нишон диҳед. ту кур ҳастӣ магар ки надидӣ? ниҳоят Умархон худро дошта натавонист. охир чигитро чанд рӯз пеш дар ҳандақи калони лаби ҷӯй тарк карда монда буданд ку? хайр, дар ҳандақ бошад будагист, ман аз куҷо донам, гуфт марди пақана. ӯ чунон оромона ҷавоб дод ки қариб буд Умархон бовар кунад ки дар ҳақиқат ҳам мардак хабар надоштааст. лекин ҳоло Умархонро фиреб додан душвор буд, чунки вай акнун медонист ки дар рӯ ба рӯяш кӣ истодааст. хуб биё, ман ба ту ҷои чигитро нишон дода мемонам, гуфт Умархон ва каме худро ба даст гирифта ва пеш даромада лаблаби ҷӯй рафтан гирифт. марди пақана бошад, ин дафъа гӯё фармонбардорона аз қафои вай мерафт. Умархон ниҳоят асабонӣ шуда буд ва аз бероҳа лағжида қадам мезад, вале тез роҳ мерафт. онҳо ба зудӣ ба сари он ҳандақи калон расиданд ки чанд рӯз пеш дар ҳузури Умархон чигит тарк карда монда буданд. ҳоло дар ҳандақ чӣ буданаш маълум набуд, зеро ки онро бо хок гур карданд. Умархон тахмин кард ки чигитҳоро ба оби ҷӯй партофта ҳандақро гуронидаанд. ӯ дар сари ҳандақ аз ғазаб ларзида, дандон ба дандон монда, фикр мекард ки чӣ бояд кард. ҳамин ҷо ҳандақ буд, чигит ҳамин ҷо буд, пурсид марди пақана ва қоҳ зада хандидан гирифт. чашмони Умархон аз ғазаб даргирифта буданд. марди пақана аз ваҷоҳати ӯ тарсида қафонокӣ мерафт ки Умархон чолокона бо як даст аз гиребони ӯ дошта, бо дасти дигараш ба рӯи гирду фарбеҳи ӯ як торсакии обдор фуровард. пас ӯро як ба пеш кашида боз ба қафо тела дода буд ки марди пақана ба ҳандақи пури лой парида афтиду бо ҳоли ҷон хеста гурехтанӣ буд ки то ба зону ба лой ғутида монд.
вай ҳашҳашкунон нафас мекашиду ғурунгоззанон чизҳое мегуфт, вале ягон сухани ӯ ба гӯши Умархон намедаромад. Умархон ҳанӯз дар ғазаб буд ва марди пақанаро истинтоқ мекард. Аблаҳ, зуд ҷавоб деҳ, ки чигитро чӣ кор кардӣ? Ман хабар надорам. Аз чӣ хабар надорӣ? Аз чигити ту? Аз чигити ман не, аз чигити колхоз. Ба ман фарқ надорад. Зуд гӯй, чигитро чӣ кор кардӣ? Пурсид Умархон. Набошад ҳамин ҳандақ қабри ту мешавад. Ту ба ман чигит насупурдаӣ, гуфт марди пақана. Агар ба раиси собиқ супурида бошӣ, рафта аз вай пурс. Умархон ин ҷавобро шунида фикр карда монд. Раису бригадирҳои собиқро беҳуда ба зиёнкорӣ гунаҳгор накардаанд. Ана як факт. Чигитҳои барои кишт овардаро нобуд кардаанд. ҷаноби Урунов корашро дониста пухта мекунад. ҳоло аҷаб нест, ки худи Умархонро низ гунаҳгор кунанд, ки вай раиси қонунии колхозро ҳақорату таҳдид кардааст. ӯ аз марди пақана бо нафрат рӯ гардонда ба сӯи қишлоқ равон шуд, ки бо колхозчиён вохӯрда аҳволро дурусттар фаҳмад. Агроном, исто, бонг зад марди пақана. Акнун ман ба ту гап дорам. Умархон истода ба қафояш нигоҳ кард. Аввал маро аз ин ҳандақ кашида барор, худам баромада наметавонам, гуфт боз марди пақана. Умархон ночор пештар омада аз лаби ҳандақ ба вай даст дароз намуд. Марди пақана балой ғутида ба лаби ҳандақ омаду дасти Умархонро гирифта баромад. ӯ ҳоло сар то по балой олуда буд. Умархон афту андоми ӯро тамошо карда хандид. Агроном, наханд, гуфт марди пақана, ки ҳанӯз хишхиш нафас мекашид. Акнун ту бояд ба ман хушомад занӣ, набошад корат чатоқ мешавад. Чӣ хел? Бо мароқ пурсид Умархон. Марди пақана решханде карду раҳмат, агроном, гуфт ӯ, ту ба ман ёрӣ расондӣ. Акнун маро аз раисӣ намегиранд, лекин ту ба дафтарчаи фирқа хайробод мегӯӣ. ҳоло ҳамин тавр гӯй, Умархон мехост донад, ки ин пақанаи сода боз чизҳое мегӯяд. Бале, агроном, гуфт марди пақана. Мо ҳам аз қоидаву қонунҳои шумо хабар дорем. Ту чӣ хел фирқа ҳастӣ, ки раиси колхозро зада балой олондӣ, таҳдиди куштан кардӣ? Барои ин корат ту ҷавобгар мешавӣ, агроном. Аҳволат бад мешавад. Гӯё дилсӯзона сар меҷунбонд марди пақана. Шояд ту рафта гӯӣ, ки ин чигитро нобуд кардааст. Бале, чигитро ман нобуд кардам. Инро ман ба ту дар аввали мулоқотамон рӯйрост гуфтам. Лекин ту бошӣ исбот карда наметавонӣ. Касе ба ту бовар намекунад, чунки дирӯз раису бригадирҳои собиқро барои худсарӣ ва зиёнкорӣ аз кор гирифтанд. Фаҳмидӣ гап дар куҷост? Яъне ки чигитро ҳам онҳо нез кардаанд, на ман. Тухми пошакҳоро бошад, онҳо ба канал партофтанд, на ман. Гап ана ҳамин тавр, агроном. Мо имсол пахта намекорем. Умархон хомӯш ба роҳ даромад. Вай дигар тоқати шунидани варсоқиҳои марди пақанаро надошт. Ҳама кор маълум ва ҳама гап фаҳмо. Агроном чанд рӯз пеш аз корҳои ин колхоз дилаш пур ва хотирҷамъ шуда буд. Барои ҳамин ҳам дирӯз гапи Уруновро гардонида ҳамроҳаш наомад. Директори МТС-ро ҳам ӯ бовар кунонида буд, ки дар колхози Октябр корҳо бад нест. Акнун Игор Степанович ин гапҳоро шунавад чӣ мегуфта бошад? Ана боварии барзиёд ва хотирҷамӣ ба чӣ оварда мерасонад? Душман моҳирона кор бурдааст. ҳоло дасти вай як дараҷа боло мебошад. Умархон дар назди идораи колхоз мошини сабукрави шиносро дида хурсанд шуд. ин мошини директори МТС дӯсту ҳомии ӯ Фадеев буд.
чӣ хуб аст, ки вай ба вақти зарурат расида омад. марди пақана низ мошинро дида пеш давид. сару рӯи ӯ, тамоми либосҳои ӯ лоёлуд буд ва бинанда аз андомаш метарсид. аз дари идора гӯё ҳамин лаҳзаро поида истодагӣ бар ин, аввал Урунов баромад. аз қафои ӯ Акмалзода ва Фадеев низ намудор шуданд. рафиқ агроном ҳам пайдо шуданд, ку маломатомез гуфт Урунов: кадом шамол паронида овард? шамол не, онҳое ки дарахтҳоро бешамол меҷунбонанд, сахт карда гуфт Умархон. маълум мешавад, ки касе аз моён боиси малоли хотири ин рафиқ гаштааст, гуфт Урунов ба Фадееву Акмалзода рӯй овард. ӯ кайҳо аҳволи марди пақанаро низ дида, дар дилаш хурсанд шуда буду, вале то ҳол худро ба нодонӣ мезад, гӯё ки ҳанӯз ӯро надида бошад. ҳой бародар, ман шуморо нашинохта истодам, ку ба марди пақана муроҷиат кард Урунов. шумо магар раиси нави колхоз Рафиқ Қодиров нестед? бале тақсир, таъзим кард марди пақана. мо дирӯз раиси колхоз шудему, имрӯз моро куштанӣ шуданд. аҷабо, бо ҳайрат хитоб намуд Урунов. ин чӣ даҳшат аст, ки мо мебинем? зудтар кани гап занед. шуморо кӣ куштанӣ шуд? чӣ воқеа рӯй дод? аз гуфтан ҳам метарсам, тақсир, гуфт марди пақана. ба фикрам аз шарикони раиси собиқ. шояд ки онҳо раис шудани маро нахоҳанд, тақсир. беҳтараш ин ки худи ҳозир ман аз раисӣ истеъфо медиҳам, тақсирам. охир ба ман ҳам ҷонам ширин аст. раҳми зану бачаҳои маро хӯред. маро худи ҳозир аз раисӣ озод кунеду ба ҳоли бечорагиам монед. беҳуда нагуфтаанд, ки нимтаи нон ҳузури ҷон, яктаи нон балои ҷон. ман раис намешавам, тақсир. марди пақана беист зориву тавалло мекарду мегирист. хуб, ин гапҳоро монеду ба мо гӯед, ки он одами раиси собиқ кист, ки ба шумо чунин рафтор кард? аз як сар нақл кунам? майлаш, ба тафсил нақл кунед, гуфт Урунов. Умархон дандон ба дандон монда тоқат мекарду хомӯш меистод. тақсир, ман дар хона нишаста будам, ки як кас раис гуфта ҷиғ зад. кӣ будааст вай, шинохтед? ҳозир сабр кунед, баъд мегӯям. хуб гап занед. он одам ба нақлаш давом намуд марди пақана. маро фиреб дода, аз қишлоқ бароварда, ба сар як ҳандақи пури лой бурд. баъд бе он ки сухане гӯяд, нохост ба баногӯшам як мушти обдор зада, маро ба даруни он лойқа партофт. баъд талаб кард, ки ман ҳамаи гуноҳҳои раиси собиқро ба гардани худ гирам. ман аввал не гуфтам, вай маро куштанӣ шуд. баъд ҷонам ширинӣ карду ба вай ваъда додам, ки ҳамаи ҷиноятҳои раиси собиқро ба гардан мегирам. кадом ҷиноятҳоро? равшантар гӯед, гуфт Акмалзода. масалан, вай талаб кард ман иқрор шавам, ки чигитҳои барои кишт тайёр кардаро ман нест кардам. тухми пошакҳоро бошад ҳам ба канал ман партофтам. ман негӯям, ӯ маро мекушт. ман ки шарти ӯро қабул кардам, ӯ маро аз лойқа кашида ба ин ҷо овард. шумо ҳанӯз он ҷинояткорро ном набурдед, ку Рафиқ Қодиров, хотиррасон кард Урунов. аз ном гирифтан метарсам, гуфт марди пақана, як ба сӯи Умархон назар партофт. номаш шарт набудагист. худаш дар рӯ бароятон истодааст, ку? ту киро мегӯӣ? бо ҳайрат пурсид Урунов. агрономи МТС Рафиқ Ҷаҳонгировро дар назар дорӣ? бале тақсирам, ҳамин агроном маро куштанӣ шуд. ман аз вай бисёр метарсам. шумо ба ин гап чӣ мегӯед, Рафиқ Фадеев? Урунов ба директори МТС рӯй овард. ин даҳшат, ку агрономи МТС аъзои фирқа, ақли ман ҳеҷ қабул намекунад, ки Рафиқ Ҷаҳонгиров одамкуш бошад. ақли ман ҳам, оромона ҷавоб дод Игор
рафиқ Ҷаҳонгиров, гуфт Урунов ба Умархони ғазаболуд чашм духта. Шумо гапҳои раиси колхозро шунидед? Шунидам, гуфт Умархон ва боз хомӯш истод. Пас фикри шумо чист? Оё шумо чизе гуфтанӣ намехоҳед? Не, ман гапи мегуфтагӣ надорам, бар қасди Урунов ҷавоб дод Умархон. Сукут аломати ризост гуфтаанд, гуфт Урунов. Пас шумо худро гунаҳгор медонед? Бале, гуфт Умархон ва аз ғазаб як ларзида рафту як гуноҳи ман ин аст, ки мори аффиро аз лойқа кашида баровардам. Охир ӯро худатон ба лойқа зада ғалтонда будед, ҳамин тавр не? Оре, худам ва дуруст карда будам. Ҳоло ба дурустии корам боварии комил дорам. Пас ӯро шумо аз тарси худ боз аз чоҳ кашида баровардед? Ин рафтори маро ҳар хел фаҳмед мешавад, гуфт Умархон, ки ҳанӯз ҳам худро ба даст гирифта наметавонист. Инсоф ба худатон. Яъне мо чӣ хел инсоф кунем? Бо заҳрханд пурсид Урунов. Шумо раиси қонунии колхозро мебахшед, ман намедонам мақсадамро бо чӣ суханҳое ифода кунам. Он чӣ ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест, луқма дод Акмалзода. Агроном худаш ҳам иқрор шуд, ки раисро бо мақсади муайян аз қишлоқ бароварда ба ҷои хилват бурдааст ва зада ба чоҳ партофта таҳдиди куштан кардааст. Ин ҳам бо мақсади муайян албатта, то ки раис шартҳои ӯро қабул кунад. рафиқ Ҷаҳонгиров, гуфт Урунов ба худ қиёфаи насиҳатгарро гирифта. Ана дидед, оқибати кори шумо чӣ хел анҷом меёбад? Шумо ҳанӯз хеле ҷавон ҳастед. Ба шумо раҳми ман меояд. Шояд шумо ба фиреби душман афтода шуда бошед. Шояд не, сухани Уруновро бурида гуфт Умархон. Ин ҳақиқат аст. Ман аз макру ҳилаи душман бехабар ва бепарво будаам. Лекин ин ҳаргиз анҷоми кори ман нест. Ин анҷоми макри душманӣ ва душмани пинҳонкор аст. Ба ҳар ҳол ҷинояти шумо ба назари мо равшан намудор шуда истодааст. Бо заҳрханд ҷавоб дод Урунов. Дар айни ҳол шумо сазовори ҷазои сахт ҳастед, агроном. Хуб фикр карда гап занед. Умархон гӯё гапи Уруновро нашунида бошад, хомӯш меистод. фикри шумо чӣ хел аст, рафиқ Фадеев? Урунов аз ин хомӯшии Умархон хавфе бурда ба директори МТС рӯй овард. охир Ҷаҳонгиров агрономи таърифии шумо буд ку? Фадеев, ки то ҳанӯз дастҳо ба пӯш, фурашкаи чармини худро дар каф фишурда, сарашро каме ба пеш хам намуда, ҳама гапҳоро бо сабру бардошт шунида мулоҳиза мекард, бо тамкини фавқулода гуфт. ба фикри ман тафтиш гузаронидан лозим. тафтиши ҷиддӣ. дар ин ҷо ришта хеле чигил менамояд. яъне ки шумо агрономи худро як дараҷа ҳимоя карданӣ ҳастед? пурсид Урунов. бале, гуфт Фадеев ба чашмони пурхашми Урунов нигоҳи синчакоронае духта. мо болшевикҳо ҳамеша тайёр ҳастем, ки рафиқони худро аз тӯҳмат ва ҳуҷуми душман ҳимоя кунем. яъне ки масалан даступо хӯрда чӣ гуфтанашро намедонист Урунов. ин ҷавоби шуморо мо чӣ хел фаҳмем? ба маънои аслаш фаҳмед, гуфт Фадеев ҷиддӣ. дар миёна хомӯшии гароне ба вуқӯъ омад. Фадеев ду қадам пеш рафта ба марди пахана наздик шуд. хуб, раис, заминҳоятон ба кишти пахта тайёр аст ё не? марди пахана, ки хаёлаш тамоман ба дигар чизҳо банд буд, аз ин саволи ногаҳонии Игор Степанович саросима шуда монд. ҳа, тақсир, не тақсир. охир мо чӣ хел пахта мекорем? тақсирам. чигит надорем, тухми пошак ҳам нест. ман раис намешавам, гуфт. яъне ки шумо аз раисӣ бо хоҳиши худ истеъфо медиҳед? пурсид Фадеев. ҳамин тавр. ман метарсам, тақсирам. аз кӣ ва аз чӣ? аз душманҳо, тақсир. Фадеев сар то пои лоёлуд ва нафратовари махлуқи дар рӯбарӯяш истодаро хуб аз назар гузаронида, санҷида,
хеле мулоҳиза карду ба ин хулоса омад, ки агар ин махлуқ бо хоҳиши худ аз раисӣ ҳарчи тезтар истеъфо диҳад, ба манфиати кор мешавад. пас ӯ ба Урунов муроҷиат карда гуфт: ман таклиф мекунам, ки истеъфои раиси колхозро ба эътибор гирифта маҷлиси умумии колхозчиёнро даъват кунем. Урунов ва Акмалзода ба ҳамдигар маслиҳатомез як нигоҳ карда гирифтанд. баъди вакили наркомзем Акмалзода пенсияи худро, ки дар дасташ буд, зуд ба чашмаш гузошта гуфт: дар ин колхоз дирӯзакак маҷлис буд, боз имрӯз маҷлис, пагоҳ ҳам маҷлис, ҳар рӯз маҷлис. ба кор кай сар мекунем? пахтаро кай мекорем? фикри ман ҳам ҳамин аст, гуфт Урунов. ҳар рӯз як раиси нав интихоб кардан гирем, ҳеҷ хубӣ надорад. пас тадбир чист? пурсид Фадеев. раис мегӯяд, ки ман истеъфо медиҳам. мо бо кӣ кор мекунем? мо истеъфои раисро қабул намекунем, гуфт раиси кумиҷроия Урунов. бигзор худаш кор кардан гирад. не, ман метарсам тақсир, ноз мекард марди пақана. аввал ҳамаи душманҳоро ёфта ҳабс кунед, баъд ман раис мешавам. хотирҷамъ бошед, душманҳоро меёбем, гуфт ба вай Фадеев аз рӯи одат ба чашмонаш чашм дохта. лозим бошад ба суд ҳам медиҳем. марди пақана чашмонашро аз нигоҳи директори МТС мегурезонд. дар дили вай тарсу ҳаросе пайдо шуда буд ва ӯ ҳоло ба ҳимоя кардан тавонистани Урунов шубҳа мекард. ба гӯши вай худи калимаи суд даҳшатовар мерасид. вай ҳатто фикр мекард, ки худи ҳамин шаб гурехта ба он сӯи сарҳад мегузарад. вале хуб медонист, ки дар он сӯи сарҳад ӯро осоишта намемонанд. боз пас гардонида мефиристонанд. бинобар ин лозим меояд, ки ночор раисиро интихоб кунад. дар он вақт ба Урунов ҳам мубориза бурдан осонтар мешавад. салоҳи кор дар ҳамин аст. хуб, ин қадар дуру дароз фикр карда мондани шумо чӣ маънӣ дорад? пурсид Фадеев. раисӣ мекунед ё истеъфо медиҳед? ба ман хеле мушкил аст, гӯё дудила шуда ҷавоб дод марди пақана. агар хоҳиши калонҳои ҳукумат ҳамин бошад, ман чӣ ҳам мегуфтам? магар ба фармони ҳукумат мегуфта мешавад? раисӣ бо фармон намешавад, фаҳмонид Фадеев. раиси маҷлиси умумии колхоз ин колхозчиҳо интихоб мекунанд. ҳо, бале, тақсир. тамаллуқкорона сар ҷунбонда таъзим кард марди пақана. маро маҷлис интихоб кард, тақсир. ман раиси қонунӣ ҳастам. бисёр хуб, гуфт Фадеев бо лабханд. раиси қонунӣ ки бошед, бо агроном маслиҳат карда аз пайи кишту кор шавед. вақт гузашта истодааст. имсол баҳор гарм омад. намии замин мепарад. бале, тақсир, гуфт марди пақана. кишт мекунем, албатта, лекин ба мо агрономи дигар фиристонед. мо ҳоло ба ҳар колхоз яктоги агроном дода наметавонем. ба ғайр аз ин, Рафиқ Ҷаҳонгиров агрономи хуб аст. мо ӯро иваз намекунем. тақсир, охир вай шарики раиси гуреза аст. ба ман душманӣ дорад. вай маро куштанӣ буд. ман аз вай метарсам. тавалло мекард марди пақана. мо аз вай ҳам сахт талаб мекунем, аз шумо ҳам, гуфт Фадеев. охир ин чӣ хел мешавад, ки мушу гурбаро дар як хум меандозед? марди пақана гӯё мадад пурсида ба Урунов ва Акмалзода рӯ овард. шумоён тақсирон, калонҳои ҳукумат, марҳамат карда гӯед, ки ин чӣ хел мешавад? магар гӯсфанду гургро дар як рамақ қатъӣ мекунанд? Рафиқ Қодиров, гуфт Урунов, шумо вазифаи худатонро иҷро кардан гиред. масъалаи агрономро мо худамон мебинем. майлаш, тақсир, худатон беҳтар медонед. масъалаи агрономро ҳал кунед. пагоҳ ба МТС биёед, ман ба шумо тухми пӯшакҳои нав медиҳам, гуфт Фадеев. масъалаи чигидро инҳо ҳал мекунанд.
ӯ ба тарафи Урунов ва Акмалзода ишорат кард. Пагоҳ ки ба Қурғон рафтед, аввал ба назди ман дароед. Албатта, боз таъсим кард марди пақана. Калонҳо бо Қодиров даст дода хайрухуш карданд. Тақсирон, як ба хона надаромадед. Чой нанӯшида меравед, гуфт ӯ. Ягон бори дигар, ҷавоб дод Урунов ба сӯи мошин рафта истода. Худо ҳофиз, гуфт Акмалзода пенснаи худро роҳравон ба даст гирифта. Фадеев бошад, дар рӯ ба рӯи Умархон истода. Хуб, рафтем, гуфт. Умархон хомӯш аз қафои ӯ равона шуд. боби 18. Лампаи карасинӣ милт карду якбора хомӯш шуд. Акнун пилта дуд карда ба кабинет бӯи нофораме паҳн мекард. Бурҳон Дониёров лампаро ҷунбонда дид, ки холист ва бардошта ба хонаи котиба даромад. Шуро апа, лампаи мо касал шудааст-гу, шӯхиомез гуфт ӯ. Балки карасинаш адо шудагист, гуфт Шуро апа ва зуд бархоста лампаро аз дасти Дониёров гирифт. Ман ҳозир пур карда меорам. Шумо бошед муваққатан лампаи маро гиред. Котиба аз дар баромада буд, ки телефон ҷарангоз зад. Дониёров гӯшаки онро бардошт. Ман. Бале, худам. Марҳамат, гап занед. Директори МТС хоҳиш кард, ки Дониёров ӯро қабул кунад. Котиби райком гӯшаки телефонро ба ҷояш гузошта, фикр мекард, ки ин расмият чӣ дар кор бошад. Охир Игор Степанович маро хуб медонад-гу. Медонад, ки ман ҳамеша то нисфи шаб дар идора мешавам. Рост омадан гирад намешавад. Магар ман ягон касро қабул накарда гардонидаам? Агар ин тавр муомила ба дигарҳо низ сироят кунаду ба расмият даромада монад, баъд чӣ мешавад? Агар ба назди котиби райком ҳатто сардорони идора бе занги телефон бе иҷозати пешакӣ даромада натавонанд, пас коргари оддии заводи пахта ё ки колхозчии бечора чӣ хел медарояд? Пас ман котиби райком не, балки мансабдори амир ё ин ки чиновне ки ҳукумати подшоҳӣ шуда мемонам ку? Ба даҳшат хитоб намуд ӯ. Халқ ҳоло он замонҳои бедодгариро фаромӯш накардааст. То инқилоб арзи деҳқони камбағал ба гӯши ягон мансабдор намерасид, чунки ба назди қозиву қушбегӣ бепораи калон даромадан ҳаргиз мумкин набуд. Акнун ба назди котиби райком бо телефони пешакӣ медароянд. Ҳамин тавр не? Ҳеҷ гоҳ набояд ин хел шавад. Мардум бояд, ки ба қабули ҳамаи идораҳои советӣ ва партиявии мо озод, ҳар вақте ки зарур бошад, бе ҳеҷ гуна мамоният дарояд. Мо бояд ҳамин тавр кунем. Модом ки худамонро ленинчӣ медонем, бояд ки ленинвор рафтор кунем. Коргарон камбағалонро Ленин ҳамеша озод қабул кард, озод суҳбат мекард. Зиёда аз ин, худи ӯ ба назди коргарон ба заводу фабрикаҳо тез рафта меистод, то ки ба халқ наздик бошад. Котиби райком ғарқи андешаҳои худ ба ҷои Шуроапа нишасту аз кисааш дафтарчаи ёддоштҳояшро бароварда, дар як саҳифаи холии он чунин навишт. Илова ба плани моҳи апрел дар бюрои райком масъалаи тарзи қабули меҳнаткашон дар идораҳои советӣ ва партиявӣ махсусан муҳокима шавад. Дониёров қалам дар даст ҳанӯз фикр мекард, ки аз дар Урунов ва Акмалзода даромаданд. Урунов котиби райкомро дар ҷои Шуроапа дида тааҷҷуб кард. Штати котибаро ихтисор кардед? Пурсид ӯ бо шӯхии сохта. Неку, хайролуд ҷавоб дод Дониёров. Шуроапа ҳамин ҷо. Хайр, гуфта, Урунов ба худ ҷои нишаст мекофт. Марҳамат, ба дарун медароем, гуфт котиби райком ва лампаи Шуроапаро бардошта ба кабинеташ равон шуд. Урунов ва Акмалзода
ба кабинети хираравшан даромада, аз ду тарафи мизи дароз рӯ ба рӯи ҳамдигар нишастанд. дар колхозҳо будетон? Пурсид котиби райком. ҳо бале, гуфт Урунов ва сони абрувонашро чин карда, ба худ қиёфаи ҷиддӣ гирифта илова намуд. ҳозир аз колхози Октябр омадем. хуб, дар он ҷо аҳвол чӣ хел аст? Бо мароқ пурсид Дониёров. ба кишт сар карданд? Не, гуфт Урунов ва каме хомӯш истода, диққати котиби райкомро пурра ба худ ҷалб карда, баъд ба гап даромад. онҳо ҳоло ба кишт сар карда наметавонанд. аҳвол он ҷо ниҳоят бад аст, рафиқ Дониёров. дар он колхоз воқеаҳои фавқулода, ҳатто фоҷиавӣ рӯй дода истодаанд. Урунов инро гуфта боз хомӯш монд. кани гап занед, чӣ воқеа рӯй додааст? Дониёров аз хомӯш истодани раиси комиҷроя дилтанг мешуд. Урунов бо чашмони пурхашм ба Дониёров чашм духта гуфт: шумо рафиқ котиби райком дар бюро маро гунаҳкор мекунед, ки ман бепарвояму аз ҳамин сабаб муҳоҷирон аз колхозҳо гурехта рафта истодаанд. шумо магар бехабаред, ки муҳоҷирон аз сабаби бепарвоӣ маҳз шумо гурехта истодаанд? маҳз аз сабаби ҳамин бепарвоӣ шахсан шумо, одамҳои худатон ба колхозҳо рафта, деҳқонҳои бегуноҳро бесабаб мезананд, метарсонанд, буҳтонҳо мекунанд ва ҳатто куштанӣ мешаванд. Урунов боз хомӯш монда ба чеҳраи Дониёров синчакарона нигоҳ мекард. фаҳмидан мехост, ки суханҳои ӯ ба котиби райком чӣ андозае таъсир мекунад. Дониёров асабӣ намешуд, балки бо як сабру тоқати ҳайратовар нигаронии давоми гап буд. ӯ хуб пай бурда буд, ки Урунов пеш аз бо вай ин тавр гуфтугӯ кардан хеле тайёрӣ дидааст ва аҷаб нест, ки ягон асоси ҷиддӣ ҳам дошта бошад. котиби райком мактубҳои беимзои дар сандуқи оҳанин хобидаро низ як ба хотир оварду боз зуд фаромӯш кард. рафиқ Урунов, гуфт ӯ вазнин нишаста, агар бемалол бошад, ба ман аниқтар карда мефаҳмондед, он одами худии ман кист ва ӯ чӣ корҳо карда истодааст? Урунов ба маънои тайёр бош як ба Акмалзода нигоҳ карду баъд ба Дониёров рӯ оварда пурсид: марҳамат карда гӯед, ки агроном Ҷаҳонгиров ба шумо чӣ хеш мешавад? Дониёров дақиқае хомӯш истоду фикр кард, ки мақсади Урунов чист, ва баъд гуфт: агроном Ҷаҳонгиров ба шумо чӣ қадар хешӣ дошта бошад, ба ман ҳам ҳамон қадар хешӣ дорад. мункир мешавед, рафиқ Дониёров, заҳархан кард Урунов. хуб нест. хешу таборро ба сараш мушкилӣ афтад, ҳимоя кардан дар кор, чунки вай хешу табор аст. магар устухонро аз пӯст ҷудо карда мешавад? бигузор гуфти шумо шавад. Ҷаҳонгиров хеши ман аст, гуфт Дониёров каме асабӣ шуда. лекин ман агар Ҷаҳонгиров бар ин хеш медоштам, бо вай фахр мекардам. ман ӯро мисли додарам дӯст медорам. мутаассифона вай хеш не, фақат як ҳамшаҳрии оддии ман аст. бале, хеш не, ҳамшаҳрӣ. ҳамшаҳре, ки худатон мешавад. писхан мезад Урунов. ана ҳамон ҳамшаҳре, ки худатон, ки шумо мисли додаратон дӯст медоред ва бо вай фахр мекунед, ҳоло ба колхозҳо баромада қаҳрамониҳо нишон дода гаштааст. акнун марҳамат карда тафсилоти воқеаро аз шоҳиди зинда, вакили нарком рафиқ Акмалзода шунавед. акмалзода, ки бо ишорати аввалини Урунов кайҳо омода шуда, дар ҷояш бетоқатона ҷунбида меистод, як сулфаи зӯракие карду дар ҳол ба гап даромад. бурҳон Дониёрович, муроҷиат кард ӯ, ва ӯ аз рӯи одат бо ду ангушт пенснеи худро як ҷунбонида гӯё дуруст карда монд. ман одами холис ҳастам, бинобар ин асли воқеаро гуфта медиҳам. вақте ки мо се кас, ману рафиқ Урунов ва директори МТС ба идораи колхози Октябр омадем, касе набуд.
акмалзода як истода бо чеҳраи Урунов назар партофт. Урунов лунҷашро овезон карда ба Акмалзода чашм духта меистод. Яъне тайёр буд, ки агар ӯ як гапи беҷо гӯяд, ҳамон лаҳза пора-пора мекунад. Мо ба идора даромадем. Нақлашро давом медод Акмалзода. Он ҷо ҳам касе набуд. Баъд боз берун баромадем. Медонед дар берун моро чӣ ҳодиса интизор буд? Дар ҳақиқат даҳшат буд. Акмалзода зуд аз чашмаш пенснеро гирифта, аввал як ба Урунов нигоҳ карду, баъд ба сӯи Дониёров рӯ оварда нимхез шуд. ӯ ҳоло он саҳнаи даҳшатоварро бо ҳаяҷони зур тасвир мекард. Пеш-пеш агроном Ҷаҳонгиров меояд, аз қафои ӯ раиси бадбахт. Фамилияи вай чӣ буд? Ба Урунов муроҷиат кард Акмалзода. Қодиров, ғазаболуд ҷавоб дод Урунов. Мур ки ҳамин ҳам дар хотират наистад, дар дилаш мегуфт ӯ. Ҳа, Қодиров, бечора Қодиров, рангу рӯяш он тараф истад, ақлан чашмаш наменамуд. Сар то по ба хуну лой оғӯшта буд. Акмалзода акнун даҳонаш тафсида, беист бо ҳаяҷони артистӣ гап мезад. дар пеши назари котиби райком манзараҳои мудҳишро тасвир карда, мехост ӯро бовар кунонад, ки агроном Ҷаҳонгиров ҷинояткори гузарост. дар ҳамин лаҳза хайрият, ки ба кабинет шӯроапа даромада омаду сухани Акмалзодаро бурида, ба Дониёров имконият дод, ки як нафас рост кунад. Акмалзода ба ҳамин дараҷа ӯро нафастан карда буд. ман лампаи шуморо овардам, гуфт шӯроапа ва лампаи худашро гирифта ба рӯи мизи котиби райком лампаи дар дасташ бударо гузошт. чой доред? Пурсид Дониёров. хунук шудагӣ майлаш? Майлаш, розӣ шуд Дониёров. шӯроапа ба хонаи дигар баромаду боз зуд чойник дар даст баргашт. Дониёров бархоста чойникро аз дасти котиба гирифту аз нулаш бардошт. чойи кабути яхние, ки талхакак буд, ташнагии ӯро шикаста, гӯё аз хоби гароне бедору ҳушёр кард. ташаккур, гуфт ӯ, чойникро ба шӯроапа баргардонида. он ҷо Фадеев ва Ҷаҳонгиров мунтазир истодаанд, хабар дод котиба. гӯед дароянд, фармуд Дониёров. Акмалзода омадани Фадеевро шунида, мисли мор як ба худ печид. Урунов ҳатто хост, ки котибаро аз роҳ боздошта чизе гӯяд, вале ҷуръат накард. Бефоида буд. ба кабинет аввал Фадеев ва аз қафояш Умархон даромаданд. онҳо пештар рафта ба котиби райком хомӯшона даст фушурда вохӯрӣ карданду гӯё ки дар ин ҷо ҳузур доштани Урунов ва Акмалзодаро надида бошанд, ба ду курсии зери девор рафта нишастанд. дар кабинет лаҳзаи сукунати том, сукунати нафасгир ҳукмфармо шуд. рафиқ Акмалзода, давом диҳед, гуфт Дониёров. ман дигар гап надорам, бо ситеза ҷавоб дод Акмалзода ва аз котиби райком рӯй тофта асабонӣ пенснеро аз чашмаш гирифт. рафиқ Урунов, шумо? пурсид Дониёров. Урунов якдам хомӯш истоду сипас маломатомез ба Умархону Фадеев ишорат карда гуфт. акнун ки онҳо омаданд, инҳо гап зананд. рафиқ Ҷаҳонгиров, шумо гап занед, барои чӣ раиси колхозро задед? дар оҳанги муроҷиати Урунов ба агроном заҳрханди ниҳоние ҳис карда мешуд. бинобар ин Умархон оташин шуда гуфт. барои он ки вай палид аст, зиёнкор аст. баҳ, писханд мезад Урунов. хуб накардед, рафиқ агроном. агар вай зиёнкор бошад, бояд шумо исбот мекардед, ба мо хабар медодед, ҳамин тавр не? охир шумо аъзои фирқа ҳастед, ку бояд донед, ки худсарӣ нағз не. ман албатта вазъияти шуморо хуб фаҳмидам. ба шумо хеле душвор буд. Қодиров одами гарданшах аст. шартҳои шуморо ба хубӣ қабул кардан нахост. ҳамин тавр не?
фарз кардем ки ҳамин тавр, асабонӣ ҷавоб дод Ҷаҳонгиров. Пас Урунов ба котиби райком рӯ овард. Он чӣ ки аён аст, чӣ ҳоҷати баён аст гуфтаанд. ҳалқи Дониёров боз хушк шуда буд. ӯ дар дил афсӯс хӯрд, ки чойнигро беҳуда ба шӯрапа баргардонида дод. ҳоло барои ором шудан, мулоҳиза рондани ӯ як-ду қулт чойи хунук дар кор буд. агар иҷозат шавад, ман ҳам ду даҳан гап заданӣ, ба Дониёров муроҷиат кард Фадеев ва баъд аз сар ҷунбонидан розигӣ додани котиби райком, ӯ аз ҷо бархосту ба Урунов чашм духта гуфт: рафиқ Урунов, ман гоҳо баъзе рафторҳои шуморо дида ниҳоят дар тааҷҷуб мемонам. рафиқ Фадеев, ҳозир гап дар бораи ман намеравад. Сухани директори МТС-ро бурид Урунов. шумо дар хусуси баъзе рафторҳои агрономи таърифиятон гап занед? Акмалзода низ дарҳол сар ҷунбонида фикри Уруновро маъқул донист. дар хусуси агрономи таърифӣ ҳам гап мезанем, гуфт Фадеев ва каме мулоҳиза карда давом дод. албатта Қодировро задани Умархон хуб нест. мо дар ин бора дар мавридаш дар маҷлиси партиявии худамон гуфтугӯ мекунем. аммо ҳоло ман дар райком дар хусуси рафтори шумо фикри худамро гуфтанӣ ҳастам. ана гапу мана гап, хитоб кард Урунов. агрономи шумо ҷиноят карда бошад, гуноҳи ман чист? ҳоло дар хусуси он ки ҷиноятро кӣ содир кардааст гап намезанем. барои чӣ? бо тамкини сохта пурсид Урунов. барои он ки ҳоло ҷинояткор маълум нест, рӯй турш карда ҷавоб дод Фадеев. ман аз ҳамин сабаб дар тааҷҷубам, ки шумо ба сухан фақат Қодировро пурра бовар карда Умархонро ҷинояткор эълон кардед. магар шумо бо чашми худ надидед, ки Қодиров дар чӣ ҳолат буд? овозашро баланд карда гуфт Урунов. шумо ӯро дидед, суханони ӯро низ шунидед. ба фикрам ин ҷо ҳеҷ ҷои шубҳае набуд. не, рафиқ Урунов, гуфт Фадеев. ман ба гуфтаҳои Қодиров шубҳа дорам. аз ҳамин сабаб ба ҷинояткор будани Умархон низ шубҳа дорам. ба фикри ман ба шумо ҳамчун раиси комиҷроия лозим буд, ки пеш аз Умархонро ҷинояткор эълон кардан, тафтишоти ҷиддӣ гузаронед. ба воситаи органҳои дахлдор ҷинояткорро муайян кунед. рафиқ Фадеев, беҳтар мебуд, ки шумо ба дигарон кор ёд надода, аввал корҳои МТС-и худатонро ба тартиб андозед. Дониёров нӯги қаламро бо рангдон тиқ-тиқ зада гуфт: рафиқон, муноқиша накунед. ҳар кас гап дошта бошад, бо навбат гӯяд. Урунов, ки ҳоло мисли хуруси ҷангара субсурх шуда, аз ҷо нимхез шуда буд, гуфт: ман талаб мекунам, ки кори агроном Ҷаҳонгиров ба суд дода шавад. ба суд дода шавад, тасдиқ намуд Акмалзода. вагарна роҳбарони он колхоз ҳама истеъфо медиҳанд. вазъият хеле нозук аст. котиби райком ба Фадеев рӯй овард. шумо чӣ таклиф доред? Фадеев, ки ҳанӯз рост истода хомӯш мулоҳиза мекард, бо ғазаб гуфт: ман ба талаби ин ду рафиқ қатъиян зид ҳастам. ман таклифи худро аллакай изҳор кардаам. бояд, ки зиёнкориҳои дар колхози Октябр содиршударо ҷиддӣ тафтиш кунем ва ҷинояткоронро ёфта ҷазо диҳем, то халқ донад, ки ин ҷо ҳокимияти шӯро вуҷуд дорад. ин кор аз ҷиҳати сиёсӣ низ хеле муҳим аст. дар хусуси Умархон фикри шахсии маро донистан хоҳед, мегӯям. Умархон коммунист аст. ман ба вай ҳамчун коммунист бовар мекунам. мо гуноҳи ӯро дар маҷлиси партиявии худамон муҳокима мекунем. Фадеев ба ҷояш нишасту аз кисаи шимаш рӯймолча бароварда арақи ҷабинашро пок намуд. дар кабинет аз нав хомӯшии гароне ба миён омад. чашмони ҳама ба Дониёров дохта шуда буд. Умархон дар изтироб буд, ки котиби райком чӣ мегӯяд. наход ӯ низ талаб кунад, ки кори Умархон ба суд дода шавад.
наход вай дар ҳақиқат ҷиноят содир карда бошад. охир ҳаққи вай раис паронидан аст. Умархон бо тамоми қалбаш ҳис карда буд, ки вай душмани маккор ва нафратовар аст. худи раис дар суҳбат бо Умархон инро пурра ошкор карда буд. вале чӣ хел исбот мекунӣ, ки мардум бовар кунанд? исботи ин мушкил аст. ниҳоят Дониёров баъд аз сукуту андешаи дуру дароз ба Урунов нигоҳ карда гуфт: агар Умархон дар ҳақиқат ҷинояткор бошад, мо ӯро ба суд медиҳем. лекин барои ӯро ба суд додан ҳам ҷиноятро нағзакак тафтиш кардан зарур аст. он тарафи корро худи муфаттиш давом медиҳад, бепарвоёна гуфт Урунов. не, ҷиддӣ гуфт Дониёров. тамоми рафти тафтишотро худи мо, райком ва комиҷроия зери назорати худ мегирем, чунки Ҷаҳонгиров коммунист аст. ба ғайр аз ин, вай яке аз мутахассисҳои хуби камшумори мост. аз ҳамин сабаб мо ба тақдири вай бепарво нигоҳ карда наметавонем. яъне ки шумо ҳам аз мансаби худ суистеъмол карда тарафи ҳамшаҳратонро мегиред, бо таҳдид гузашт Урунов. оқибати ин хел рафторатонро як фикр карда бинед, Бурҳон Дониёрович, гӯё насиҳатомез гуфт Акмалзода. ҳалқи Дониёров боз хушк шуда буд. ӯ ҳар гоҳ асабӣ шавад, ҳалқаш қоқ мешуду пойҳояш дард мекард. чойникро беҳуда гардонида додам. ҳамин ҷо истад, ку мешуд. аз дил гузаронд боз ӯ бо афсӯс. ӯ як лаҳза сукут карду баъд ба Акмалзодаи насиҳатгар муроҷиат карда гуфт: ман фикр мекунам, ки ҳар кадоми мо бояд оқибати рафторамонро хуб андеша кунем. Акмалзода асабонӣ пенсияи худро ба чашмаш гузошту, лекин хомӯш монд. рафиқон, гуфт Дониёров оромона, азбаски масъала хеле тезу тунд аст, беҳтар мебуд, ки дар бюрои райком муҳокима кунем. Урунов фикр карда ба ин хулоса омад, ки ба ҳар ҳол масъаларо ба бюрои райком гузоштан беҳтар аст, чунки ӯ аз байни аъзоёни бюро ба худ тарафдорҳо дорад. онҳо низ ба муқобили Дониёров гап мезананд, ба муқобили ӯ овоз медиҳанд ва ин ба котиби райком як сабақ мешавад. ӯ мефаҳмад, ки дар раён ҳокимият дар дасти кист. хайр майлаш, дар бюро гап мезанем, гуфта аз ҷо бархост Урунов ва сӯи дар равона шуд. аз паси ӯ Акмалзода низ аз рӯи расмият бо котиби райком даст фушурда аз кабинет баромад. Дониёров худро каме озод ҳис карда шӯроапаро ҷеғ зад ва хоҳиш намуд, ки боз ҳамон чойи яхниро биёрад. шӯроапа чойникро оварду ба пиёла чойи хунук рехта хандида гуфт: мебахшед, нав ман беихтиёр чойникро гирифта рафтаам. боз оварданӣ шудаму ба суҳбати шумоён ҳар замон халал додан хуб намешуд. баръакс, гуфт Дониёров низ хандида, чойникро гирифта рафтани шумо ба суҳбати мо бисёр халал расонид. шӯрахон, аз ҳамон чойи шумо ба мо ҳам як пиёла мерасад? шӯхиомез пурсид Игор Степанович. марҳамат, ҳозир чойи тоза ҳам дам карда медиҳам, гуфта котиба ба Фадеев пиёларо дароз кард. ташаккур, ба мо ҳаминаш ҳам кифоя, гуфт Игор Степанович ва зуд пиёларо холӣ карда дод. шӯроапа ба Умархон низ як пиёла чойи хунук рехта доду худаш аз кабинет баромад. Дониёров каме сукут карда истоду баъд, гӯё ки ҳеҷ воқеае рӯй надода бошад, ба тарзи муқаррарӣ аз Фадеев пурсид: имрӯз дар чанд колхоз будед? дар 3 колхоз, гуфт Фадеев низ бо тамкин. дар колхозҳои Инқилоб, Меҳнатобод чигит кишта истодаанд. дар Меҳнатобод ғайраткунанд пагоҳ кишт ба охир мерасад. дар заминҳои наваш чӣ? пурсид котиби райком. Нусратхоҷа гуфта буд, ки дар заминҳои нав ҷаву ҷуворӣ мекоранд, лекин ҳоло ҳеҷ кор накардаанд, одам намерасад, мегӯяд.
дониёров даме ба фикр рафта хомӯш монд ва баъд гуфт: дар бюро умуман рафти кишту корро васеъ муҳокима мекунем. Тайёрой бинед, шумо ҳамчун директори МТС ахборот медиҳед. хуб, гуфт Фадеев каме мулоҳиза карда. Мешавад. Ман пагоҳ боз ба ду-се колхоз рафта аҳволашонро фаҳмида меоям ва дар бюро арз мекунам. ба октябр ҳам рафтанӣ ҳастед? Пурсид Дониёров. бале, гуфта сар ҷунбонид Игор Степанович. Он ҷо вазъият бисёр бад аст. Пагоҳӣ раиси нав ба назди ман меояд. ба вай 2 тухми пошак ваъда карда будам. тухми пошакҳои навро ҳам бурда ба канал партоянд чӣ? Пурсид котиби райком. Директори МТС ки чашмдори ин хел савол набуд, чӣ ҷавоб доданашро надониста, ҳайрон шуду гӯё барои мадад ба Умархон нигоҳ кард. ин ҳам аз эҳтимол дур нест, ҷавоб дод Умархон. раиси нав ба ман рӯйрост гуфт ки имсол пахта коридан намехоҳад. барои ҳамин қасдан чигитро нобуд карда тухми пошакҳоро ба канали калон партофтаанд. ба фикри ман то он раисро бекор накунанд, дар он колхоз пахта намерӯяд. раис мегӯяд ки то агроном дигар нашавад, вай кор намекунад. аз раис истеъфо медиҳам мегӯяд, гуфт Фадеев ба котиби райком. колхозчиён чӣ мегӯянд? хаёлолуд пурсид Дониёров. ман таклиф кардам ки истеъфои раисро ба инобат гирифта маҷлиси умумии колхозчиёнро даъват кунем. лекин Урунов ва Акмалзода нахостанд. гуфтанд ки худи раисро маҷбур мекунем, кор кардан гиранд. онҳо мегӯянд ки ҳар рӯз маҷлису ҳар рӯз як раиси нав интихоб кардан хуб нест. ин гап дар назари аввал маъқул менамояд, аммо вазъиятро агар омӯхта мулоҳиза фармоед, мақсади аслии онҳоро пай бурдан чандон душвор нест. Фадеев ба Дониёров нигоҳ карда хомӯшона мунтазир буд ки фикри ӯ чист. ман ҳам пагоҳ ҳамроҳи шумоён ба октябр меравам, гуфт котиби райком. Фадеев ва Умархон ба поён расидани суҳбатро ҳис карда аз ҷо бархостанд. Дониёров онҳоро гусоланида пилтаи лампаро андак баланд кард. ӯ акнун коғазҳои парешони рӯи мизашро ғундошта ба тартиб андохтанӣ буд ки шӯроапа ба кабинет даромаду чанд мактуб доду рафт. яке аз мактубҳо аз Сталинобод нусхаи қарори нави комитети марказӣ дар хусуси мактабу маориф ва маҳви бесаводии оммаи меҳнаткашон буда, се тои дигараш боз аз қабили ҳамон мактубҳои дар сандуқи оҳанин буда монанд буд. мактубҳои беимзое ки ба котиби райком таҳдид мекарданд. Дониёров он се мактубро ба як тараф гузошту хаёлолуд худ ба худ гуфт: рафиқ Урунов, ҷаноби Урунов, ду шахс дар як пӯст, ду сират дар як сурат. мубориза давом дорад. акнун шиддат мегирад. боби 19. маҷлиси бюрои райком расо соати 12 шаб ба охир расид. Умархон ки пеши дар менишаст, аз кабинети пури дуди талхи тамоку ҷаста берун баромад. ӯ саросима буд, гӯё аз ҳама мегурехт. бо касе гап задан, рӯбарӯ шудан намехост. ӯ бехаёл қадам мезаду дар гӯшаш беист садои виговор такрор меёфт. борон меборид. кӯчаҳо ниҳоят торик буданд. Умархон ки аз рӯшноӣ баромада буд, чизеро дидан наметавонист. тахминӣ по мегузошту ҳар замон ба чуқуриҳои об пуршудаи роҳ шулуб даромада мебаромад. аз таги мӯзааш об мегузашт. ба сару рӯяш борон мезад.
вале ӯ ҳоло ҳеҷ чизро ҳис намекард. дар тамоми роҳ дар гӯшаш фақат як садое, ки акнун аллакай маъно ва даҳшати худро гум карда буд, ҳазорон бор такрор ёфта ба ғаши ӯ мерасид. Вигӯр, вигӯр. ӯ гӯё ки аз ҳамин садои нофорам мегурехт, вале ин садо як лаҳза аз вай хафо намонда, то ба ҳавлияш омад. ба ҳавлияш ҳам даромад. ҳоло дар ҳавлии холӣ ва торик Умархон танҳо ҳамон садои шумро мешниду халос. вақте ки ӯ ба хонаи торику сард даромад, он садои шум дар гӯшаш боз ҳам баландтар такрор шудан гирифт. кош ки писарчаи навзодаш Толиб дар хона мебуду гирьяи шабонаи ӯ он садои шумро пахш мекард. кош духтарчаи фатиламӯяш Сокина дар хона мебуду ки Умархон ӯро дар хобаш бусида он садои шумро фаромӯш мекард. кош ҳамсари меҳрубонаш Қумрихон дар хона мебуд, ки Умархон мисли ҳарвақта дар кати чӯбин паҳлӯи ӯ нишаста каме таскин меёфт. онҳо нестанд. онҳо ҳоло дар хонаи амаки Ҷамолбек масти хоб, бехабар аз ҳоли падар. шояд ҳаминаш беҳтар бошад. беҳтар ки онҳо хорию забунии падари худро набинанд. он чиро ки бо падар рӯй дод, ба онҳо фаҳмонидан мушкил. сари Умархон сахт дар мекард. ӯ ташна буд. чароғро даргиронда аз кӯзачаи сафолӣ бо серӣ об нӯшид. баъд ба хотираш расид, ки аз пагоҳӣ боз чизе нахӯрдааст. ӯ нондонро кофта ду кулчаи қоқ ёфт. кулчаҳоро ба сари зонуяш зада шикаста ба як коса андохт ва аз болояш об рехт. баъд чӯка зада нишасту ба хӯрдан сар кард. баъди як дам косаи пури нон холӣ шуд. Умархон косаро бардошта обашро нӯшиду пилтаи лампаро паст кард ва бархоста дари хонаро пӯшонид. сипас рост истода мӯзаашро кашиду худро пуштнокӣ ба рӯи кат партофт. воқеаҳои рӯзҳои охир ӯро тамоман гаранг карда буданд. ман чӣ кор кардам? ҳоло аз нав ба изтироб омада фикр мекард ӯ. барои Дониёров хуб нашуд. барои Фадеев ҳам. Урунов душмани маккор аст. мегӯянд, ки бо як даҳан гапи бад мусалмон аз динаш мебарояд. Умархон табиатан марди зананда набуд. аммо он рӯз чӣ шуд, ки худро дошта натавонист? он махлуқи шумшакл ба назари вай чунон нафратовар намуд, ки вай чӣ тавр даст бардоштани худро надониста монд. майлаш, ба ҳар ҳол ӯ пахта кориданро ҳозир ба гардан гирифт. акнун аз вай талаб кардан мумкин мешавад. лекин мебояд бисёр ҳушёр шудан дар кор. мо дар хусуси ҳушёрии синфӣ бисёр гап мезанем. аммо бо вуҷуди ҳамин аз душман фиреб мехӯрем. барои чӣ? сабабаш маълум. мо гумон мекунем, ки инқилоб ғалаба кард. ҳукумати шӯро мустаҳкам шуд. босмачиҳоро торумор кардем. акнун тамом. душман дигар худ ба худ аз мубориза даст мекашад. дигар ҷуръат намекунад. лекин ҳаёт нишон дод, ки ин фикри мо ғалат аст. Умархон беихтиёр суханони амаки Мирзохолро ба хотир оварду боре дар сари замини нави колхози Меҳнатобод гуфта буд. инро шумо бояд, ки аз мо беҳтар медонистед. шумо агроном ҳастед. амаки Мирзохол деҳқони асил аст. худ ба худ мегуфт Умархон. қадри заминро медонад. лекин Нусратхоҷа ӯро сахт тарсонидааст. онҳо деҳқонҳои оддиро метарсонанд. таҳдид мекунанд, то ки даҳон кушода сирри онҳоро фош накунанд. то даме ки Нусратхоҷаву Уруновҳо ҳастанд, дар водии Вахш ба деҳқони бечора мушкил мешавад. онҳо ҳамеша аз номи ҳукумати шӯро гап мезананду аз номи ҳукумати шӯро кори худро мекунанд.
ҳар кас ба муқобили онҳо барояд, ӯро муқобили ҳукумати шӯро эълон мекунанд. талаб мекунанд, ки дарҳол ба суд дода шавад, ҳабс карда шавад. Наход ҳамаи инро Дониёров надонад. Медонад, албатта. Медонаду сабру бардошт мекунад. Вай мисли Умархон дарҳол даст кушода ба рӯи Урунов намезанад. ин ҷо тадбиру андеша бояд. ба ғайр аз ин, Урунов аз ҷинси Қодировхон нест. Нусратхоҷаву Акмалзодаҳо низ ҳама дастнигари ваянд. охир вай метавонист ба ягон ҷойи калонтар, масалан ба Сталинобод равад. маълум мешавад, ки ба вай шаҳр маъқул нест. ғайр аз ин ҷо сарҳад наздик аст. пас наздикии сарҳад ба вай аҳамият дорад. оре, одамони Иброҳимбеку Фузайлмахсумҳоро, ки аз сарҳад ба хоки Тоҷикистон мегузаронад, ки ба онҳо маълумот дода хоки Тоҷикистонро, корашро қин мекунад. Ки ба онҳо роҳ мекушояд, ки ба онҳо мадад мерасонад. ҳамаи ин корҳоро бешубҳа бо дасти Нусратхоҷаҳо, Уруновҳо ва Қодировҳо карда мешавад. Кӣ медонад, ки ҳоло онҳо бо чӣ корҳо машғуланд, дар сар чӣ хаёлу чӣ нақшаҳои мудҳиш доранд. Масалан, кӣ медонад, ки онҳо худи ҳозир дар ҳамин шаби торику боронӣ бо чӣ кор машғуланд ва ё дар чӣ хаёланд. Умархон инро фикр карду ба дилаш ваҳм меафтод. охир зану бачаҳои ӯ дар қишлоқ дар хонаи шахсест, ки ба ӯ Аброр қасддор аст. Аброр кист? Як роҳзан, як ҳамоли Нусратхоҷаву Урунов аст. ӯ ҷиноят содир кард, аспи колхозро дуздида гурехт, вале касе ӯро дастгир карда ҷазо надод. чаро? барои он ки касе ӯро ҷустуҷӯ ҳам накардааст. пас мумкин аст, ки Аброр ҳар вақт хоҳад ба қишлоқ шабохун занад. кӣ медонад, ки вай кадом шаб меояд? кӣ гуфта метавонад, ки вай имшаб намеояд? мумкин аст, ки вай танҳо наояд. мисли худаш боз дусе дузди дигарро низ ҳамроҳаш гирифта ояд. албатта, тарсидани амаки Ҷамолбек ва янгаи Хайригул бесабаб нест. хуб мешуд, ки Адолату Диловар хонадор шуданд. акнун Адолат боз як посбони далер дорад. аммо акнун душман ба Диловар ҳам қасддор шудааст. аз фикру хаёли бисёр сари Умархон дам карда карахс шуда буд. ӯ аз болиш сар бардошта хам шуда лампаро пуф кард ва акнун қатъӣ қарор дод, ки дигар чизеро фикр намекунад. либосҳояшро кашида ба ҷойгаҳ даромаду чашмонашро сахт пӯшид. вале бо вуҷуди ҳамин фикру хаёлҳои ҳархела ӯро ором намегузоштанд. ӯ дам ба дам тоб хӯрда паҳлӯ мегашт. он шаб кай ва чӣ хел хобаш бурд, Умархон намедонист. вале пагоҳӣ бо садои тақтақи дарвоза бедор шуд. лаббай, хоболуд давида баромад ӯ. дар беруни дарвоза ду марди аспсавор меистоданд. Умархон онҳоро шинохту аввал шод шуд, вале дарҳол ба дилаш гумонҳои бад гузашту тинҷимӣ чӣ воқеа рӯй дод гуфта пурсид. саворон Диловар ва Идрис даъвати соҳибхонаро мунтазир нашуда зуд аз аспҳо фаромаданд. тинҷӣ, хотирҷамъ бошед, гуфт Диловар бо Умархон вохӯрӣ карда. чӣ хел тинҷӣ, гуфт Идрис. мардум мегӯянд, ки Умархон зану бачаҳояшро ба амаки Ҷамолбек партофта худаш ғайб задааст. ҳа, зӯракӣ хандид Умархон. ҳоло шумо ба ҷустуҷӯи ман баромадед гӯед? набошад чӣ? гуфт Идрис. ба шумо чӣ шуд? Қумрихон ба дилатон зада буд, ки дигар ёд ҳам накардед. шӯхии Идрис албатта бесабаб набуд. дар қишлоқ овозае паҳн шуда буд, ки агрономро ҳабс карданд. ӯ зиёнкор будааст. Қумрихон оҳ мекашиду гирья мекард. амаки Ҷамолбек, Диловар, Идрис ва дигар дӯстони Умархон ҳама дар ташвиш буданд. аммо
ҳоло Идрис дид, ки Умархон дар ҳабс нею дар ҳавлияш будааст, хотирҷамъ шуда шӯхӣ мекард. дӯстон аспҳоро зери айвон баста, дастурӯ шустанд ва баъд ба хона даромаданд. Умархон гаштаю баргашта аҳволи занаш ва бачаҳояш, саломатии амаки Ҷамолбек, янгаи Хайригулро мепурсид, вале аз аҳволу кори бори худ гап намезад. аз гуфтанаш он чӣ ба вай рӯй дод дар назди дӯстонаш ҳиҷолат мекашид. хайр, кани фаҳмем чӣ гап шуд, ки ин қадар рӯз бедарак будед? Ниҳоят дилтанг шуда пурсид Идрис. мебахшед, ман аввал як чой монам? гуфта бархост Умархон. чой лозим не, мо саҳарӣ аз хона ширчой хӯрда баромадем, гуфт Диловар. худи ман ҳанӯз чой нахӯрдаам, ҳиҷолатомез иқрор кард Умархон ва узр хост, ки ҷойгоҳашро низ ҳоло нағон доштааст. ҳеҷ гап не, гуфт Идрис, мо шитоб дорем, ба ҳоид рафта истодаем. ба муҳоҷиркашонӣ? пурсид Умархон. бале, гуфт Диловар. сари роҳ даромадем, ки аз шумо як хабар гирифта хайрухуш карда равем. бисёр хуб кардетон, гуфт Умархон. худи ман ҳам имрӯз ба қишлоқ рафтанӣ будам. албатта равед, маслиҳатомез, гуфт Диловар. янгаи Қумрихон ба шумо чӣ шуд гуфта камтар дар хавотир буданд. Умархон дид, ки дӯстонаш фурсати зиёд надоранд, чойники калонро гирифта берун баромаду зуд ба чойхонаи заводи пахта рафта, 4 нони гарм ва чойники пури чой дар даст баргашт. баҳ баҳ, аз танур канда омадед, гуфт Идрис вақти нонҳоро аз дасти Умархон гирифтан дасташ сӯхта буд. ризқи мусофир лаблаби роҳ пош хӯрдагӣ гуфтанд, ана ризқи мо. дӯстон акнун нони гарми иштиҳоварро шикаста ба пиёлаҳо чойи гарм рехта суҳбат мекарданд. акнун рӯҳи Умархон ҳам хеле кушода, табаш чоқ шуда буд. ҳоло вай воқеаҳои нохуши рӯзҳои гузашта, маҷлиси дирӯза, он садои шумро, ки шаби дароз ором намедод, андак фаромӯш карда буд. ҳамроҳи дӯстонаш механдид, шӯхӣ мекард, гӯё ки дар олам Қодирову Нусратхоҷа, Акмалзодаву Уруновҳо умуман вуҷуд надоштанд. вале ин фориғболии Умархон дер давом накард. Уруновро як лаҳза ҳам фаромӯш кардан имкон надошт. дирӯз ба колхози мо калонҳо омада буданд, гуфт Идрис. Акмалзодаву Урунов. Нусратхоҷа ману Диловарро ба назди онҳо ҷеғ зада бурд. Урунов ба Диловар гапҳои хуш гуфт. гуфт, ки мо аз шумо умедҳои калон дорем. Идрис аз нақлаш боз истода ба Диловар нигоҳ кард. Диловар одатан ҳангоми дар ҳаққи худаш суханҳои таърифӣ шунидан дасту по хӯрда, худро дар вазъияти ноинҷор ҳис мекард. сурху сафед мешуд. ӯ ҳоло низ гӯё ки аз вай гуноҳе гузашта бошад, дар назди Умархон ҳиҷолат кашида, пешона ва тахтапушташ арақ бароварда буд. Умархон баръакс гапҳои Идрисро ҳоло бо мароқи махсус гӯш мекарду аз ин гапҳо барои худ маъниҳо, хулосаҳо баровардан мехост. онҳо боз чӣ гуфтанд? Бо изтироби ниҳонӣ пурсид, ки чашмдори боз ягон гапи муҳим буд. дигар ба мо чӣ ҳам мегуфтанд? гуфт Идрис ба сӯи Диловар бо маънои ҳамин тавр не чашмак зад. калонҳо мехоҳанд, ки моро бо гапи ширин фиреб дода кори худро буд кунанд. худашон, ки бо азобу машаққати роҳи кӯҳистон тоқат надоранд, ба муҳоҷиркашонӣ моро фиристонанд. шумо чанд рӯза мераведон? хаёлолуд пурсид Умархон. Нусратхоҷа як ҳафта ҷавоб дод, гуфт Диловар. лекин акои Идрис 10 рӯз мегӯянд. чӣ хеле як ҳафта мешудааст, гуфт Идрис. ана ҳисоб кунед. 3 рӯз рафтан, 3 рӯз омадан, 3-4 рӯз одам ғундоштан. Нусратхоҷа гумон мекунад, ки он ҷо ҳама ба муҳоҷиршавӣ тайёр асту раведу пеш андохта биёред. вазифаи шумо дар ин сафар мушкил аст, гуфт Умархон.
ба дили мардум роҳ ёфтан осон не. ҳеҷ каси оқил бо як даҳон гап хеста омадан намегирад. ҳар муҳоҷир пеш аз омадан 100 фикру хаёл мекунад. офарин, ана шумо гапи ҳақро гуфтед, гуфт Идрис, ва Нусратхоҷаи мо ҳам кор осон менамояд. ба мо роҳбарони раёни ҳоид ҳам мадад мекунанд, гуфт Диловар. Рафиқ Акмалзода ба номи раиси комиҷроияи раён як мактуб доданд. ин ваколатномаи мост. Диловар хандида аз бағалкисааш як халтаро бароварда нишон доду боз ба ҷояш гузошт. ин тавр бошад, коратон хеле осон мешавад, гуфт Умархон ва хост ки аз чойник ба пиёлаи Диловар чой резад. чойник кайҳо холӣ шуда буд. Умархон ҳиҷолат кашида онро ба ҷояш гузошт. чой бас, акнун мо мехезем, гуфт Диловар. вақт ҳам рафт, роҳи мо хеле дур аст, гуфт Идрис. Умархон низ дигар ба рафтани дӯстонаш муқобилат накард. ҳар се бархоста берун баромаданд. Умархон аз омадани дӯстонаш чӣ қадар шод шуда бошад, аз рафтани онҳо ҳамон қадар ғамгин гардид. ӯ онҳоро пеш аз ба аспҳо савор шуданашон як як ба оғӯш кашида хомӯшона хайри хуш намуд.